дар баробари дастгириву ғамхориҳои бевоситаи давлат нисбат ба ин қишри ҷомеа ҳамчунин бо дастури ҳидоятҳои бевоситаи роҳбарияти мамлакат ҳамаи муассисаҳои парастории ятимону бепарасторон ва маъюбону барҷумондагон ба вазорату идораҳои давлатӣ вобаста карда шуданд ва масъулони мақомоти давлатӣ ба таври доимӣ аз ҳолу аҳволи бошандагони ин муассисаҳо бохабар мешаванд. имрӯз дар ин макони илму адаб наздик ба 200 нафар кӯдакон аз тамоми шаҳру ноҳияҳои мамлакат таълиму тарбия мегиранд. маъмурияти мактаб-интернат баҳри пайдо кардани шароитҳои хуби тарбиятгарандагон кӯшиш мекунад аз тамоми имкониятҳо истифода барад. мо хонандагони ин даргоҳ аввалан миннатдории худро ба пешвои муаззами миллат мерасонем ки онҳо ҳеҷ гоҳ моро хор зор шуда намемонанд, ҳамеша аз аҳволи мо бохабар мебошанд. баъдан миннатдории худро ба ҳукумати кишвар мерасонем ки аз ҳама ҷиҳат моро дастгирӣ мекунанд, ба мо тамоми шароитҳо фароҳам овардаанд. имрӯз хонандагони мо аз ягон ҷиҳат танқисӣ намекашанд ва аз шукронаи ана ҳамин сарзамин мекунем, шукронаи ана ҳамин кишвари тинҷу ором мекунем ва ҷавобан ба ҳамаи ғамхориҳои ҳукумати кишвар мактабро бо баҳои хубу аъло хатм мекунем ва ба халқу миллати худ хизмат менамоем. амалӣ намудани фазилатҳои неки инсонӣ аз қабили саховатмандиву саховатпешагӣ, дастгирии моддиву маънавии ятимону барҷумондагон, маъюбону пиронсолон ва муҳтоҷон аз писандтарин кори савобу хайр мебошад. аз ҳисоби мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ, ташкилоту муассисаҳои ноҳия ва соҳибкорони маҳаллӣ ба таври доимӣ ба муассиса маводҳои хӯрока ва сару либос кӯмак карда мешаванд. ҳама шароитҳое ки барои омӯзгорон ва хонандагон муҳайё карда шудагӣ аст. синфҳо пурра ҷавозонда шуда ба хонандагон бо адабиётҳои имрӯза таъмин карда шудагӣ ҳастанд. бо амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон озмуни ин фуруғи маърифат ва фуруғи субҳи донои китоб аст ба таб расид. хонандагони мактаби интернати мо барои ба ин озмун иштирок кардан тайёрӣ дида истоданд. мо моҳи апрел озмуни даври аввали мактаббачагон аз фани ин фуруғи маърифат гузарондем. ғолибон муайян карда шуд ва 27 ҳамин моҳ даври ниҳоявии озмун гузаронда мешавад ва хонандагон барои иштирок кардани озмун тайёр ҳастанд. мо омӯзгорони мактаби интернат кӯшиш ба харҷ медиҳем ки хонандагон дар рӯи ватандӯстӣ, меҳанпарастӣ ва худшиносии миллӣ тарбия намуда соли хониши 2020 ва 2021 ро бо боҳи хуб аъло мехоҳем хонандагон мо ҷамъбаст намоянд. бояд гуфт ки сарпарастии кулли мактаб-интернати ҷумҳуриявии кӯдакони ятим дар ноҳияи шаҳри навро хадамоти алоқаи ҷумҳурии Тоҷикистон ба ӯҳда дорад ва тавре масъулони инҷо мегӯянд дастгириҳои онҳо ба таври доимӣ эҳсос мегардад. ин аз он шаҳодат медиҳад ки мардуми сарбаланди кишвар ҳидояту раҳнамоии роҳбарияти олии мамлакатро дар мавриди кӯмаку дастгирии ин табақаи ҷомеа дастгирии ҳамаҷониба менамоянд.